Ассалому алейкум бардаро подписчикои канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01 ҳама каса созен хубе умедворум зинда ва сарбаланде. Мисли вақта мо қарор дорем мошинбозори шаҳри Ҳисор да бардаро мошинои нархҳои дастаст ромадагия бидорен тамошо кунед, лайкора бизанед, комментарияро фаромӯш накунед. Бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо старт бозия бояд ҳами бега финалш бишава. Бардаро данонтон садқа миқдори чипто камаш мондагия таи 260-270 донаш мондагия данонтон садқа я дастгирича кунем чиптора ҳамаша буфшем ба зарари мо ҳам нашава ҳамиша финала бигзаронем. барое ки бардаро ҳами дастгири зиёд ча мо намефорамо ки финал ё пага дигар ранг дигаро бикашонем. ба ҳамин хотир салом роекте чек тапарто иштирокчии бозӣ моша шанси бурд гарени бисёра миқдори чипто бениҳоят камай. бардаро кадоме 100 дона ина чипта мехара 100 дона чипташ дари лататрон да бозӣ мекуна болош да айфон падарка меша фарқ надора ҳами рӯз мегири пага мегири любое время биё айфона беичи айма бигир. ҳазор раҳмат ба диққататон зинда ва сарбаланд бошен. насиб боша умедворам ки дастгириро фаромӯш намекунем. рафтен авра то охира тамошо мекунем. марҳамат бардаро боз як мошинчаи навбатӣ Daewoo Nexi. Солаш чанд яка? 97 сол солна уҷа дора. Солна уҷа дошта диска 15 балонош нав бардаро танаш шакл аст ка талаб нест утилизатсия ҳам дора. марҳамат ҳолати қафош. марҳамат ҳолати тараф. марҳамат ҳолати қафо абшикоша хушрӯ кардагиам бардаро чихолакои хушрӯ паталокшам бад нест. нархи дастаст ва арзон бардаро марҳамат ҳолати тараф. коробка боша механик. биё капочои кака. биё капоча кишо ака. маъноз як ҳолати матоша мебинем бардаро. хайдоро бошен дар алоқа бироен. марҳамат объем мотор хай ёки ё як шаши трамблёр инжектор меша марҳамат ҳолати фартуки пешно зада. нарх боша чанд сомони тавои? 18000 сомон боз муомила мешава. биё рақамо табугу ака. нархи дастрас 559 75 0020 марҳамат рақамо зер навода занг зани алоқа да бироен лайква дастгиро фаромӯш накунед. марҳамат бардаро бисёри баъд бардаро ҳамин мошина як вақтдо да сайт мондаги будем якҳо харидем мега ба чӣ мошине алиш кардем ито қапидем ша ина ёфтем ша бисёри мардум ҳамин мошина сӯрох кардеста на марҳамат бо обратна фурӯш дакҳо овардиам таъинировка дора ҳуҷҷат утил дора гап хабар гарени арзон ай 30000 поён бардаро марҳамат як гирде чарх мезанем марҳамат ҳолати қафош аввесчо шабине дискачои спис марҳамат ҳолати қафош марҳамат ҳолати тараф системаи музикаш не ки зурай бардаро чашкош варид нестай задни вид камера бардаро марҳамат ҳолати қафош марҳамат ҳолати салон чихолои мандаринви паталоки замчи сери бардаро марҳамат ҳолати обшивко коробка механик не ки пулуш да арзандаи бардаро биё капоча бардор капоча бардор ака не ки барои ҳами гарени занг задан просмотри ҳам боз зур гирифт марҳамат ҳолати фартуки пеш инҷаш кам тарак задагия ба хайрай бардаро чашко варид нест мотори 1.6 модули нарш боша бардаро нижни часи чӣ нижни часи асраҷия бу нарш боша 29000 сомон камакак боз муомила мешава биё рақамо табугака 336 10 4 тана марҳамат рақамо зер навода алоқа да бироен дар тамос бироен бардаро лайква дастгиро фаромӯш накунед. ассалому алейкум подписчикои канали YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01 ҳама каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошем бардаро насиб боша 4 ё 5 соат пас уже финали бозӣ сар мешава чипта кам таракш мондагия баъдо қабисиёш мондагӣ нест хеле 200-300 мондагӣ нест бениҳоят камш мондагия финал гуфтем на марҳамат ҳамиша финал мегзара миқдори чипто кам шанси бурд зиёда рақамои WhatsApp мо бениҳоят осон ҷами 990 кне 556 320 салом роӣ кне чек тона партия иштирокчии бозӣ мо мешем бардаро кадоме 30 дона чипта хайдорӣ мекуна фарқ надора конверти пулӣ мезана мошин бурд мекуна болои ин амида насиб боша падарка 17 Pro Max меша бардаро гапа зиёд намекунем ҳама каса я дастгирӣ дига мекунем чекото намепартоем мо шуморо интизорем шумо моро интизор шавем ҳаматонда омад зинда ва сарбаланд шавед лайкора бизанед. марҳамат бардаро боз як опел сиданча бисёри мардум сидан хоҳиш мекарданд светчан бад нест танаш шаҳ свети трафка бардаро 4 диска калпак як лай хела нав
Лаудани мошин ҷамак хушрӯ бардаро ҳуҷҷати солона утил дора ка? утил дора тамом. Ана утилизатсия дошта ҳуҷҷати солона надошта бардаро марамад загулати. Марамад атсакои қафош, ана қафош пусидагӣ нест, чашкош варид нест, миёншам кафидагӣ надошта. Марамад гулати тараф боз як гулати салоншо мебинем. Дарои қафо электропакет ира фейк де бардаро қафош электропакет нестак. Не ду дари пеш электропакет аст, салон ek CDX да ана коробкаш боша механик, кондитсионердор. Я руган мекунем дари шофёрша соз меша. Бия вуйки капочака. Марамаз як гулат моторша мебинем бардаро. Чашкои пеш варид нест, атсаки фартук, марҳамат гулати фартук, мотор як шаши растоид. Моду наш боша бардаро 31000 сом. 34000 гуфти? 34000 значит 31000 охирша я? 31000 ака охирша мега хай бием бо пеш ягон чақчақ не рақамо табуга ка? 550 75 0020 марҳамат рақамо зер навода алоқа да брои мардам. Марҳамат бардаро бачаҳо Lexus RX хоҳиш кардан марҳамат соз 2007 сол бардаро нархи даста аз 1 соли ромна ҳуҷҷат танировка. Мошин сборкаи Америкаи бардаро амивател фар ҳичхи Америкаи амивател фар дор Америка амивател фар дор намешав. Неки фукш ранг Европа будай бардаро. Ҳозир хай бо мебинем ки чи Европа Америка. Марҳамат ҳолати тараф. Танировкаи 50% 4 диска балон ягла. Дари қафо электропакет, мебел салон, салон кожни салон, салонак шуру бад нест, потолокш тоза. 4 дар электропамят сидени мебел салон. До тарафа мултирул. Коробкаш боша автомат, режим вождени, круиз контрол. Обогрев сидени, монитор калон. Бо чӣ дора? Скамейко ҳарди тараф лифт. Рулшам лифта. Бия капотои ки боби. Авио мотор 7.6 цилиндра 2D 4D марҳамат ҳолати фартуки пеш то винкодои кузов ҷош дад. Хулас мошинча 4D дай бардаро. Хай бо зимистонам уже омада се сезоншонам сар меша. Ана ки ҷош дадаги ака. Крили пара. Хулас ан крили пара винкод мезанам мебронам тани ба хайр бардаро нақш боша 110000 сомон боз муомила меша рақамо табуга ка. 905 21 28 82 марҳамат рақамо зер навода зан зане алоқа да броин. Марҳамат бардаро Mazda 3 бардаро хоҳиш мекунам Mazda 3 на марҳамат соли 2013 буд. 2013 4 диска балон ягла хилатана шиша краска талаб нест марҳамат ҳолати тараф нархи оз як дастас мемонем ин солои мақсад 7-8 неста солои 2013 сол бардаро випускои нав мешаванд. Дарои қафо электропакет салонш топ тоза лата салон потолокш тоза. 4 дар электроблокировка дар бакалоё қатшавак ду тарафа мултирул коробка автомат. Эки мошин дирон берун зинда буда мошин. Бия капо чой кака. Мошинча неки зазор атсеко дрон ба дриной салон хеле маълума ки мошин навай. Боз як ҳолати моторша мебинем бардора. Абиё мотори 1.6 ё дай? 1.6 марҳамат ҳолати фартуки пеш пешиш нозада. Нақш боша бардора нархи дастрас 79000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табгоҷи 887 32 28 28 марҳамат рақамо зер навода зан зане алоқа да броин.